8 октябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Спитамени вилояти Суғд ташриф оварданд. Нахуст сарвари давлат дар деҳоти ба номи Турсун Улҷабоеви ноҳия корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шири Спитаменро ба кор андохтанд. иншоотро соҳибкори ватанӣ, муассиси ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири Душанбе Наврӯз Комилов ба хотири сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар масоҳати 601 бунёд намудааст, ки аз 2 хати истеҳсолӣ иборат мебошад. барои бунёди корхона ва таъмин намудани он бо таҷҳизоти замонавӣ 15.5 миллион сомонӣ сарф гардидааст. дар корхона истеҳсоли 20 номгӯи маҳсулот аз ҷумла шири хушки равғандор, беравған, зардоби панир, шири қиёмкардашуда, сметана, қаймоқ, творог, равғани маска, ҷурғот, кефир, дуғ, чакка ва ғайра ба роҳ монда шудааст. ба президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иқтидори корхона дар як шабонарӯз ба коркарди беш аз 20 тонна шири холис ва истеҳсоли 1 тонна шири хушк баробар мебошад. истеҳсоли шири хушк ки акнун дар ин корхона ба роҳ монда шуд, дар ҷумҳурӣ таҷрибаи нахустин мебошад. қаблан ин номгӯи маҳсулот аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд. шири хушки дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шири Спитамен истеҳсолшаванда рақобатпазир дар бозор буда ба содирот нигаронида шудааст. аз ин рӯ баробари дар дохили мамлакат ба фурӯш гузошта шудан ҳамчунин ба кишварҳои ҳамсоя содир карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди корхона ва ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ширӣ аз ҷумла шири хушк ва содироти он ба хориҷи мамлакатро як қадами пеш дар татбиқи ҳадафи 4 миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳисобиданд. шири хушк бо тамғаи тоҷикӣ дар бастаҳои 1, 2, 3 ва 25 килограмм истеҳсол карда мешавад. шир ба корхона аз хоҷагиҳои чорводорӣ, инчунин аҳолии ноҳия ҷамъоварӣ ва тавассути 6 мошини махсус ворид карда мешавад. барои маҳсулоти тайёр низ автомошинаҳои бо таҷҳизоти зарурӣ ҷиҳозонидашуда мавҷуд аст. таҷҳизоти васлу насб шуда навтарин буда истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон мебошад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шири Спитамен ва фаъолияти он бо иқтидори пурра 73 сокини маҳал, асосан занону духтарон бо ҷои кори доимӣ ва маоши аз 1500 то 2000 сомонӣ таъмин мегардад. барои нигоҳ доштани маҳсулот 3 сардхонаи ҷавобгӯ ба стандарти муосир бо ғунҷоиши беш аз 20 тонна сохта шудааст. корхона дорои озмоишгоҳи муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти замонавӣ буда шир пеш аз коркард аз ташхиси пурраи химиявӣ, физикавӣ ва микробиологӣ гузаронида мешавад. дар сурати таъмин будани бехатарӣ сипас ба истеҳсолот равона мегардад. сифат ва бехатарии маҳсулоти тайёр низ то ба фурӯш баровардан дар чанд марҳила санҷида мешавад. дар озмоишгоҳ мутахассисони корозмуда ва дорои таҷрибаи ғанӣ кор мекунанд. дар ҳамин ҷо намоишгоҳи маҳсулоти ширӣ дар корхонаҳои зертобаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири Душанбе истеҳсолшуда ташкил карда шуд. дар намоишгоҳ номгӯи зиёди маҳсулоти аз шири табиӣ дар корхонаҳои комбинати шири Душанбе, фабрикаи шири Саодат, шири Зафаробод ва Нури Сафари ноҳияи Мастчоҳ ки дорои сифати баланд мебошанд ба мараз гузошта шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки таъсис ёфтани боз як корхонаи нави истеҳсоли маҳсулоти ширӣ дар ноҳияи Спитамен натиҷаи ҳамкориҳои судманди давлат бо бахши хусусӣ ва мавҷуд будани имконияти фаррохи кору фаъолият барои соҳибкорон мебошад.